ҳаматон ба салому алайкум дӯстони азиз. Боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Конибодон, кӯчаи Отиқов 130 хона аз 6 сотиқ иборат ҳаст. Хайр, рафтем дӯстони азиз, видеоро бо диққат тамошо кунед. ҳатман дӯстони азиз, наморо бо диққат тамошо кунед. меҳмонхона ҳаст, потолокош ҳаст. рангу бор кардан лозим дӯстон. касе ки харад табдили худаш ремонт карда мегирад дӯстон. ва инчунин дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. нархи хона 5 миллион 1000 рубли русия аст. боз савдо мешавад. ҷатанор хона. оби нӯшокӣ ҳавз ҳам дорад дӯстон. ҳатман видеоро бо диққат тамошо кунед. ва касе ки писанд омад, ҳатман лайк ва делитсаро фаромӯш намесозем дӯстон. че газ хонда. инҷаш хонаи тайёр бемалол зиндагонӣ карда мешавад. шароиташ ҳаст. свет ҳама чӣ дорад. инҷа яъне ки ром аст. айдон карагӣ просто рангу бор кардан дар кор. ҳама шароит дорад. пешина печкаам ҳаст. инчунин мана боз хони виштагиам ҳаст. аз сабабе ки фурӯхшудан ба Россия мераванд. нархи хона 5 миллион рубли русия аст. боз савдо мешавад. инчунин дар пушти хона ҷой ҳаст. ҳоҷатхона ҳаст. ҳезимҳои хона мондагӣ мешавад. бо пушти хонанда ҷои холӣ ҳаст. дӯзда метр подвал ҳам дорад дӯстон. ҳозир қулфгара мондагӣ инҷа подвалаш ҳаст. 12 метр болош поли шифрпӯй шудагӣ. ба ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккури зиёд ки вақти худро дариғ надошта тамошо кардед.